Салом бинандагони арҷуманд, сархати хабарҳост аз радиои Озодӣ. Дар ин барнома дар бораи якаме поин омадани нархи маводи ғизо дар бозорҳои Тоҷикистон, иҷозаи ин кишвар барои ба Амрико бурдани намунае аз оксиди уран, иддаои сафири Русия, ки гуфтааст дар Тоҷикистон мардум нисбати русҳо бадбинӣ надоранд ва хабарҳои дигар суҳбат мекунем. Арзёби қиматҳо дар бозорҳои Тоҷикистон нишон додааст, ки нархи ё қимати биринҷ ва равғани растанӣ дар муқоиса бо ҳафтаи гузашта то 1% арзонтар шудааст. Дар гузориши тозаи барномаи ҷаҳонии озуқаворӣ, ки қимати бозорҳои шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонро мунтазам мушоҳида мекунад, омадааст, ки сабаби арзонтар шудани нархи биринҷу равған фаровонии ин маводи ғизоӣ дар бозорҳо будааст. Айни замон қимати 1 кило биринҷ дар бозорҳои Тоҷикистон аз 13 то 15 сомониро ташкил медиҳад. Қимати тухм мисли ҳафтаҳои пешин 4% боло рафта, ҳоло нархи як қуттиён то 47 сомонӣ мерасад. Хабари хуб барои сокинон ин аст, ки қимати бензину дигар маводи сӯхт дар 7 бозор аз 1 то 6% поин омадааст. Ҳукумати Тоҷикистон иҷоза додааст, ки андаке аз намунаи оксиди уран, як моддаи хатарноки атомӣ, барои озмоиш дар Амрико ба ин кишвар бурда шавад. Дар қарори ҳукумат аз рӯзи 31 октябр, ки радиои Озодӣ нусхаи онро дид, омадааст, иҷоза дода шавад, ки намунаҳои аз моддаи атомӣ, яъне 10 капсулаи оксиди уран бо миқдори 47 грам бо ҳадафи озмоиш дар идораи миллии амнияти атомии вазорати энергетикаи Амрико бурда шавад. Ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Тоҷикистон барои пешгирӣ аз қочоқи моддаҳои атомии хатарнок кӯмак мекунад, ки аз онҳо метавон бомбаи касиф ё бомбаҳои хурди кушанда омода кард. Оҷонсии амнияти ядроии Тоҷикистон мегӯяд, вазорати энергетикаи Амрико бо ҳукумати Тоҷикистон дар мубориза бо қочоқи маводи атомӣ ҳамкории зич дорад. Вазири дифои Ҷопон гуфт, ки Кореяи Шимолӣ як мушаки баллистикии байни қоравиро партоб кардааст, ки қодир ба ҳадаф гирифтани қаламрави Амрико низ ҳаст. Мушак дар 210 километри шаҳри Ҳоккайдои Ҷопон дар баҳр суқут кардааст. Артиши Кореяи Ҷанубӣ гуфт, ки мушак то баландии 6100 километр расида, то 1000 километр парвоз кардааст. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико партоби мушакро танқид кард ва Кореяи Ҷанубӣ гуфт, бояд ба зидди Пхеньян чораҳои сахти маҳоркунанда андешида шавад. Чо Сон Ҳю, вазири дифои Кореяи Шимолӣ, рӯзи 17 ноябр гуфт, дар сурати ҳар гуна тақвияти ҳузури низомии Амрико дар минтақа кишвараш посухи қавие хоҳад дод. Кореяи Шимолӣ, ки бар асоси қатномаҳои Созмони Милал ҳаққи озмоишу партоби мушакҳои дурпарвоз ва атомӣ надорад, фақат дар 2 моҳи гузашта 50 мушаки аксаран кӯтоҳ парвоз партоб кардааст. Жозеп Борел, раҳбари сиёсати хориҷии Иттиҳодияи Аврупо, рӯзи 17 ноябр дар шаҳри Самарқанд бо вазирони корҳои хориҷии кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳамкорӣ ва дурнамои равобити сиёсиву иқтисодиро баррасӣ кардааст. Дар ҷаласа аз Тоҷикистон вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Муҳриддин ҳузур дошт. Борел дар саҳифааш дар Твиттер навишт, ки ҷаласаи солонаи вазирони Иттиҳоди Аврупо ва Осиёи Марказӣ азми қавии моро барои ҳамкории муштарак тасдиқ кард. Борел дар суҳбаташ бо як вебсайти хабари аврупоӣ аз Самарқанд гуфтааст, ки дар ҷаласа аз вазирони кишварҳои Осиёи Марказӣ изҳори сипос кардааст, ки кишварҳои онҳо аз ҷанги Русия дар Украина дастгирӣ накарданд ва ҳам дар канор задани таҳримҳо ба онҳо ёрӣ намерасонанд. Дар суҳбат бо ҷонсии Рейтерс гуфтааст, то замоне ки Русия нирӯҳояшро ақиб накашад, сулҳ дар Украина имконпазир нест. Гуфтааст, Русия аст, ки фароҳам шудани сулҳро имконпазир карда метавонад. Сафири нави Русия гуфтааст, дар Тоҷикистон ба гуфтааш мисли ҷумҳуриҳои дигари собиқи шӯравӣ русофобия ё эҳсоси бадбинӣ нисбати русҳо вуҷуд надорад ва ин кишвар дӯсти Русия аст. Симеон Григорьев, сафири нави Русия дар Тоҷикистон, ки тоза ба кор шурӯъ кардааст, шоми 17 ноябр дар мулоқоти
پیش از بازی دوستانه دسته های منتخب تاجیکستان و روسیه با فوتبال بازان هموطنش وو خورده است. سفارت روسیه در تاجیکستان در صحیفه‌اش در فیسبوک گفته است به فرق از بعضی سابق جمهوری های شوروی که احساس بدبینی روس ها اوج می گیرد، در تاجیکستان چنین نیست. احتمالاً منظور سفیر روسیه احساس منفی است که بعد شروع جنگ روسیه علیه اوکراین افزود، ولی معلوم نیست که نظر او درباره تاجیکستانی ها بر پایه چی اساس یافته است. در تاجیکستان پرسش های افکاری عموم در این موضوع برپا نشده است و آنهای هم که عمل حکومت روسیه را محکوم میکنند واقعا هم کم نیستند. و حالا معلومات درباره قربه اسعار خارجی. بانک ملی تاجیکستان روز 18 نوامبر قربه 1000 روبل روسی را 164 سومانی، 1 دلار را 10 سومانی و 21 درهم و 1 یورو را 10 سومانی و 52 درهم مقرر کرده است. قربه اسعار در بانک های تجارتی می تواند فرق کند. این بود سرخط چند خبر. 4 ساعت بعد در اخبار آزادی وا می خوریم.